солҳои охир ташрифи санъаткорони хориҷӣ ба кишвари мо аз ҷумла вилояти суғд бештар мегардад, зеро маркази маъмурии вилоят шаҳри Хуҷанд макони сайру тамошо ҷалби бештари сайёҳон гардидааст. Таи 2 рӯз аст ки ҳунармандони машҳури сатҳи ҷаҳонӣ давлати Италия бо барномаи рангини консертии худ дар вилоят ҳузур доранд. рӯзи гузашта дар муассисаи давлатии маҷмӯи таърихию фарҳангии қалъаи Хуҷанд консерти операсароёни Италия баргузор шуд. дар он баробари санъаткорону донандагони мусиқӣ ва фарҳанг ҳамчунин сокинони касбу кори гуногун ширкат варзиданд. иштироки зиёди аҳолӣ собит аз он мекард ки мардуми тоҷик ба санъату мусиқӣ на танҳо тоҷикӣ балки дигар давлатҳо мароқи зиёд доранд ва онро дарк мекунанд. гуфта шуд ки санъати мусиқии опера ҳанӯз дар асри 14 дар Италия арзи ҳастӣ намуда. он яке аз дастовардҳое мебошад ки фарҳанги мусиқии ин кишварро то имрӯз дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ дорад. ин жанри мусиқӣ нозикиҳои худро доро буда ба таври хоса сароида мешавад. меҳмонон аз шаҳри Рими давлати Италия 2 нафар инҷо баромад карда истодаанд. хуб мо медонем ки ин 2 нафар хуб сарояндагони жанри опера ҳастанд. опера макон ё ин ки ҷои ҳамин худи жанри опера ин давлати Италия аст, Рим аст ва дар тамоми ҷаҳон ҳамин жанри опера рӯз кард ва рӯз карда истодааст. ва хушбахтона имрӯз мана ба аҳли мардуми вилоят хосатан шаҳри Хуҷанд ин 2 нафар меҳмононе ки аз Италия омаданд имрӯз жанри опера ва ҳам жанри эстрадер омезиш карда ба чи мардуми мо пешкаш карданд. бисёр ҳофизони сатҳи ҷаҳонӣ шинохта ҳастанд. бо такя ба сарчашмаҳои ихтисосӣ гуфта метавонем ки санъати мусиқии тоҷик низ аз даврони қадим арзи вуҷуд намуда дар ақсои олам шӯҳратёр гардидааст. намояндагони санъати мусиқии тоҷик дар иҷрои жанрҳои гуногуни мусиқӣ маҳорати касбӣ дошта дар консерти мазкур баробари санъаткорони италиявӣ назди тамошобинон ҳунарнамоӣ намуданд. новобаста аз забон ва маданият санъат ба дили мухлисон роҳ ёфта он тариқи маҳорати хуби сарояндагӣ дар тамоми дунё паҳн мешавад. аз ин ҷост ки санъатро сарҳад надорад мегӯянд. дар замони ҷаҳонишавии фарҳангҳо ва тамаддунҳо чунин табодули ҳунар ва фарҳанг намудан барои ҳамаи миллатҳо зарур аст. мо ифтихор мекунем ки дорои фарҳанги бисёр бою қадима ҳастем ва дар баробари рушд ва эҳё бахшидани ҳунари аҷдоди худ ҳамчунин барои ҳамқадам будан бо ҷаҳони мутамаддин аз санъат ва ҳунари волои халқу кишварҳои мутамаддини олам ҳам огоҳ мешавем. дар навбати худ меҳмонону сайёҳони хориҷӣ аз санъати волои гузаштагони мо хосатан аз ин мавзеъи бисёр қадиму таърихӣ ошно мешаванд ва бо фарҳанг, тамаддун ва маданияти баланди гузаштагони мо огоҳ мешаванд. ҳунарнамоии ҳар як санъаткоронро тамошобинон бо кафкӯбиҳои бардавом истиқбол гирифтанд. ба таври зинда пешниҳод намудани консерти опера барои мухлисони ин жанри мусиқӣ тӯҳфаи арзишманд дониста шуд. шунидам ки операсароёни Италия омадагӣ барои ҳамин ман давида омадам ки бояд ҳамин чизро аз наздик дида гӯш кунам. аслан худам ба бениҳоят маъқул буд. аслан гирин Адҳам Холиқов вақте ки вай кас мехонданд, вай кас баромад мекарданд, якумин концерте ки ман ҳамроҳи устод иштирок карда будам дар кои Борбад буд. аз амон ҷо бовар кунед як хато накунам 10 сол мешавад бениҳоят писанд омадагӣ буд. ман бениҳоят як илҳом тоза мегирӣ, як чизе ки барои худат аз амон санъати волои анамин опера на ҳар кас медонад, лекин ина бояд шунидан, бояд дидан. бо шарофати истиқлоли давлатӣ, пойдории сулҳу субот, баробари рушди соҳаҳои мухталифи хоҷики халқ, сокинони кишвар ҳамчунин имкон доранд ба таври мустақим дар консертҳои ҳунарпешагони шинохтаи олам иштирок намуда лаҳзаҳои фароғатии худро шоду масрур гузаронанд. ташрифи санъаткорони хориҷӣ ба сокинон имкон медиҳад ки боз ҳам бо маҳорати касбии онҳо аз наздик шинос шаванд. баргузории консерти операсароёни италиявӣ маълум намуд ки дар вилоят ҳаводорони ин санъати мусиқӣ зиёданд.